ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони канали Саудо ТВ, мардами ютуб, мардами сарбаланди тоҷик. Ирӯз 22 сентябри соли 2024 ирӯза навори беҳтарин шумо дар канали Саудо ТВ ҳастед. бачако пешакӣ барои реклама муроҷиат кинед. Замин, мошин, хона чизе бошад дар WhatsApp рӯй кинед, рекламаш мекунед, фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастанд. хонаҳо аз Душанбе, тарафҳои Зарафшон, тарафҳои 9 километр, аз шаҳри Турсунзода Регари Пешина, аз шаҳри Бохтар, тарафҳои шаҳри Сарбанд, Леваканд, Иси Истиқлол, аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз, хоб аз шаҳри Кулоб, баъдан хулас беҳад хонаҳо арзон, хонаҳо беҳад зиёд рӯй карданд. Тамошо кунед, аз ноҳияи Рӯдакӣ ҳам ҳастанд дӯстон азиз. як бародар замин дар кор, як кадак квартира дар кор, хулас ҳамаи рекламое ки меёрем барои шумо, барои манфиати шумо. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ навори мо ҳозир лайкора монем, дар канали мо подписатсия кунед. Подписатсия мо дар хонаҳои арзон рӯй мекунанд, ҳаракат мекунед, ягонша иншоалло мегирем дӯстони азиз. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москваски област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кулоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортонро равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, дӯстони азиз, барои шумо билети донишҷӯӣ лозим бошад, дар WhatsApp акай дале муроҷиат кунед. дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯӣ тайёртон мекунанд. коршон онлайн. шумо фақат як сурати живой аз миён боло, сурати паспорт ва миграсиони карта рӯй мекунед. коршон қонунӣ, ҳуҷҷатҳошон ба тамоми шаҳрҳои Русия кор мекунад. акай далер дар хизмати шумо 24 соат ина аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед. баъди гирифтани билет донишҷӯӣ шумо не ҳуҷҷат мекунед, не патент, не документ бачако. ина марҳамат аз номи канали мо Саудо ТВ ба акай далер муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дӯстон мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ рӯи каданги дар ноҳияи ҳамадонӣ бачакои московски ҳамҷа ҳастен, деҳаи Энглис гуфтани ҷо будааст. 7 сотих масоат, 3 дар хона. нарха бинен, просто шумо дам бигирем бачаҳо. 125 000 сумда инами хонара ҳозир метавонед бихарен. бо арзонаш мекуна. рақамҳои +1 910 405 7601 WhatsApp занг занед. иборат аз мега 7 сотих масоат, 3 хона, гирдаш забор, дарвозаи замонавӣ, ҳуҷҷату 100%, техпаспорт дора, хона 6 моҳ пеш сохтагиай. оа бинен, оа дам бигирем. просто 6 моҳ пеш хонара сохтан, об свет дора дар дарунаш. постоянни хона бо семинблок берунаш бардода шудагӣ ва дарун мега ба хишти лои фасади дарун хишти лои чиндагӣ. 3 хона ва як кухни дора. як хонаш беремонт, 2 хонаи дигар ремонт тайёр барои зиндагӣ таппа тайёрай. просто медонен жид фақат зиндагӣ мекунен. свет ҳастай. хоб нашод масъалаи маълумотош бо худотон. дӯстон азиз, ҳозир ҳамин акара занг зада, рақамҳои WhatsApp 7601 аз номи канали мо Саудо ТВ. 125 бо арзонаш мекунад. ин ҳамин хона, ин ҳамин зани хулас срочно ибадай ба ҳам худи гуфтанд ки арзонаш монем, савдо кунем, суммон дар курай. просто семин блок мебинед, даруни фасадаш ба лои хом хишти чӣ мегӯяд, лои бардоштагиай. хеле хона гарма как. хулас маълумотои парашда дӯстон худтон занг зада бигирен. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз, пеши магазино гуфтани адрес. об свети 24 соата, 260 000 сомон нархи хона. рақамҳои дастӣ ахираш 898 ёки WhatsApp 26 29 ҳозир занг занед. як подвал, ҳаммом дохили хонада, 3 хонаи ремонтдор, хонаҳо 6x4, дутаи дига 3x3, калидор дора, ҳаммом да мақсад ҳаммом да калидор шай ҷойгир ҳастай. хона техпаспорт дора, дар наздикии хона магазин, аптека, мактаб, столови таксиҳои Душанбе, Ҳисор ҳастай. 260 000 сомонӣ. дӯстон ҳами рости ҳами канали Саудо ТВ да
бовар карда ҳар як хонаҳои рӯӣ мекунанд, ҳар як хонаҳои рӯӣ мекунанд. мақсад мо гарантия метаҳем хонаҳоро савдо мекунем дӯстон азиз. чунки наворои моро хонахаро фақат тамошо мекунад, фақат хонахаро. шумо комментариёро тамошо кунен, нигоҳ кунен. аки рӯи кунан WhatsApp нависошон исш дига ака. хулас бачаҳо азиз, нашоти хона WhatsApp шуна занг занед. ана ки эълонҳоро гӯш кунен. квартира ё хонаи заминӣ мега дусотиха аз ҷойҳои соз боша мега мехарем. аз шаҳри Бухтарай, Қурғонтепа, шаҳри Душанбе, Тескривой, Вахш, ҳами тарафҳои хулас то 150 000 сом боша мега мехарем. 100 000-ш наличи ҳастай аз санни моҳона метем. квартира ё хонаи заминӣ дусотиха. ина дӯстон касоне ки дорен мардам бетараф нашен. ҳами касе ки дора ҳами акаҳоро занг занен, ҳами шахсиятҳо мехарад чии шуморо, хонаҳои шуморо. и хеле эълонҳоро мақсад мекунем ба манфиати шумо дӯстони азиз. эълон дига: ассалому алайкум дӯстони азиз, мега ман да замин дар корай аз ваҳдат 2 ё 3 сотих суми тайёр дорум, 60 000 то 90 000 боша мегирам. агар временка дошта боша бо хуб мешава мега мақсад. рақамҳои дастӣ 32 ёки WhatsApp-шон 41 41 зангм бизанед, ҳозир мехарам. бачакҳои азиз, касоне ки аз ваҳдат 2 ё 3 сотих замин дорен, ина марамад, акара занг занен, заминтона мехарам. эълонҳои зур мекунем да, просто барои шумо ҳамаш барои шумо. шумо да эълон дар кор боша, агар да WhatsApp нависен, фақат бигӯен эълон кунен, ҳамақа тамом. эълон мекунем худофат. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, райони Файзобод дар шаҳракшта қарор дорад. варианти 1 ва 2 хонага дорад. хонаҳо аз 2 то 6 этаж, аз 35 метри квадратни то 55 квадратни метр. нархаш аз 149 000 то 199 000 сум фурӯхта мешавад. дӯстон нигоҳ кунед ака. инаи хеле вариантҳо беҳад зуранда. рақамҳои 555 WhatsApp дорад, занг занед. мактаб Садиқ без проблема. вариантҳои мақсад ремонтдор ва беремонт ҳаст. кредит дода мешавад. ина пожалуйста вариант. кредит мехоҳен, акара занг занед. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ Колхози Россия, новостройка 6 этажа дар 5 этаж қарор дорад. 2 комната 53 квадратни метр. документу 100%. перегородка, шкатур, дару тирезаҳо, главниш часпондагӣ. нарх 335 000 сомонии тоҷикӣ бо савдо дорад. рақамҳои 550 ёки 5385 WhatsApp-шон ҳозир занг бизанед. ина маслиҳат карда нашоти хона бо маълумотҳои пурраша бигирен. лайкҳоро бизанен, дар канали Сауду ТВ подписатсия кунен. чизе ки боша барои фурӯши реклама кардан дар WhatsApp-и мо 9997 дар аввал ва дар охир мондагия дӯстон. ба дили пир муроҷиат кунен. худо хоҳад рекламаи гизара карда ҳамаша фурӯхта метем иншоалло. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ адрес 102 микрорайон, шаҳри Душанбе, тарафҳои Зарафшонда қарор дорад. нарха бинен $34,000, 3 этаж 54 квадратни метр. пеши инфексиони балниса, мактаб Садиқ ҳаст. рӯпаруш донишгоҳи хирусӣ гуфтанам хеле ҷо ай алиш мешава ба ҳавлӣ территорияи южни мяскомбинат Хитои бузург поёни корвон бошад. алиша ай дарвоза дарун хулас боша алиша мекунем меган. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. анаи хонаро тамошо кунем, просто шумо тамошо кунен, дам бигирен. хонаи фурӯшӣ шаҳри Бухтар, ҷамоати Сарвати Истиқлол, 2 сотих, 3 хона, обсвет. нарха бинен, шумотона пӯшен, гӯш кунен. 105 000 сомонӣ. бача 105 000 да ана ҳамаи хонаро ҳозир занг мезанен, мехаренаш. фақат аз номи канали мо Сауду ТВ салом кунен. худо хоҳад бо скидкатон мекунам. рақамҳои 0204 WhatsApp-и ҳамаи шахсиятай ҳозир занг бизанен. мақсад касе ки нияти гирифтан дорен, срочно бирем бихарен. наметонен як 40% ай 50% залогша битен, иншоалло ай хиди хитон мешавад. хонаи фурӯшӣ шаҳри Бухтар, ҷамоати Сарвати Истиқлол,
2 сотих 3 дар хона. Инами хонаҳо инами хеле састаани дӯстон. Худотон боз занг занед, маълумоти пурраша аз соҳибхона бигирен. Лайкҳоро ба хотир ҳамихе хонаҳои арзон бизанен ки ҳамихе хонаҳо зиёд шавад. Мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ 3 комната масоҳати бениҳоят калони 8 сотиха. ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, Фрунзе, деҳаи Кара-Буреда қарор доштааст. Ана нарх, мана нарх 110 000 сомонӣ. Рақамҳои WhatsApp 66 01 ҳози нашоти хона занг бизанен, маслиҳат карда бигирен шав. Хона дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ Румӣ, ҷамоати Фрунзе, деҳаи Қарабуре будааст. Обсвед аста, алишам мешава, алиш ба мошин. Варианти алиши толка автомашина гуфтагиянд. Ҳамин хел алишам мешавад. Хона ба чӣ мегӯянд, газоблока ба фикрам ёки семблока бардоштагӣ. Ҳамин қасастани соседо ҳама зиндагӣ доранд. Инаи колодеси ово, маълумоти пурра оиди хона худотон бо ҳози занг бизанен, чахчах карда бигирен шав. Мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ 3 комната масоҳати 8 сотиха. Бачакҳои Норак ҳамҷо ҳастен, тамошо кунед. Шаҳри Норак, деҳаи Ҷалҷалда қарор дорад. Сенаш 260 000 сомонӣ. 260 000. Рақамҳои WhatsApp 55 40 ҳози занг занен. Хонаи фурӯшӣ дар деҳаи Ҷалҷал. Хона падабои тайёрай, срочна сумдаркорай, таш ба фикрам подвал, хоб дарвозаи фасон, гирди хона забор. 260 000 суми мақсад кам нестай. Маълумоти пурраша оиди ҳамин хона, не толкаи хона, оиди ҳар як хона дӯстон. Мақсад моро занг назанен. Ҳамин нигоҳ кунед, ҳамин хона сенаш 260 000. Дар таги сена рақамҳои WhatsApp-и соҳибхона. Ҳар як соҳибхона рақамаша дар ҳамун таги ҳамун нархшон мемонем. Просто бисёриё моро занг мезананд, мегӯям мисол хонаи ҳамин хонаи Норакӣ фурӯхтагия ка. Ҳамин рақамҳои худша занг занед бачаҳо. Мегзарем ба наҳумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ 4 комната масоҳати 8 сотиха. Ҷамоати 10солагӣ, деҳаи Файзбахш, шаҳри Турсунзода, Истиқлолият. Ҷамоати 10солагӣ Истиқлолиятда қарор доштааст. 300 000 сомонӣ. 330. Нархаш. Рақамҳои дастӣ 60 00 занг занед. Ҳавлӣ иборат аз 8 сотих замин, 4 дар хона, шаҳри Турсунзода, ҷамоати 10солагӣ Истиқлолият, деҳаи Файзбахш, пештараш кам самол будааст. Худотон бо маълумоти бештарша оиди хона рақамҳои ахираш 66 30 да занг занен. Касоне ки лайкҳоро намонден, лайкҳоро монен. Дар канали Саудо ТВ ҳатман подписатсия кардан фуромӯш накунен. Мақсад шумо хонахар бошен, фақат подписатсия через зангулаи висекнен. Вақти навор кардем SMS шумода меравад дӯстон. Мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ 6 комната масоҳати 4 сотиха. Шаҳри Сарбанд, Леваканд. Леваканд Сарбанди пешина, Окгаза гуфтани ҷо. Адресам хел 154 000 сум. Нархаш муайян шид. Рақамҳои дастӣ 79 69. Хона фурӯхта мешавад дар Окгазаи Сарбанд. Хона аз 4 ҳуҷра иборат буда. Дар иловагӣ кухни, ванна, ҳоҷатхона, ҳезумхона, мурхона ва дегдонхона дорад. Маълумоти бештар рақамҳои занг занед метемеган. Гирди хона забор, инами састияни кардагианша, хай ҷои соз. Мақсад ҷои лоӣ, хеле ҷои мулоим барои агаротам фасони хушрӯ. Касе мегирад 154 бо савдои фасонам доштааст. Фақат занг занен, ина чахчах кард бигирен. Наворо чӣ хеле дӯстон? Наворо маъқул шид нашид? Хонаҳо арзонан, қиматан? Дар комментария нависен ҳозӣ. Мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ 2 комната масоҳати 2 сотиха. Шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, деҳаи Сабзавод, Кушониён, назди мактаби 23 қарор дорад. 240 000 сомони тоҷикӣ. Нархаш. WhatsApp-шон 05 94 ҳози ина занг бизанен, маслиҳат карда бигирен. Хона бо чизу чора 240 000 бо муомила дорад, назди мактаби 23.
тамоми чизу чорае ки мебинед дар хона ҳамаш хати савдо мешавад. 240 та метен ҳамаша мегирен. Просто ҳами ягон сертификатша соҳибхона мегирадан мебироян мерава. Усуш ҳамаш айхтон. Шифонераи и дар тирезаҳаи қулин пулин ҳамаша хулас мегирен. хоб худотон бо ина ҳозӣ занг бизанед. Дӯстони азиз, навори ирӯза ба 11 дона хона ва 2 эълон тамом шид. Фикр мекунем навори маъқули шумо заминдоро, бачаҳое ки ай ваҳдат замин хостанд бифурӯшен, одамои квартирадор аз шаҳри бохтар хостанд роӣ кунен бигира квартиратона. Навор дар лайк монен, подписатсия кунен, барои реклама муроҷиат кунен. Чизе бошад дар WhatsApp эълон дар корай, хона дар корай, хонаи фурӯшӣ дар корай, ҳамаша дар WhatsApp мо нависонем. Худо хоҳад мо навори баъдна рекламаш мекунем, фурӯхта метем. Зиндаву сарбаланд бошен. Раҳмат ба ҳаматон ки дастгирӣ мекунед, тамошо мекунед. Боқӣ дар